Салом алейкум, ҳамватанони азизу гиромӣ. Марҳамат намоед ба барномаи «Чашмаи умед». Ман гумон мекунам, ки рӯза рӯз умеди шумо аз зиндагӣ беҳтар шуда истодааст. Ҳамзабонони азиз, ҳамватанони азиз, тамошобинони азиз, умедворам, ки ин «Чашмаи умед» дар зиндагии шумо як беҳбудӣ, як дигаргуниҳои хуб мебиёрад. Ақаллан ҳар як барномаи мо якта фикри хубам ки гиред, ин қатра қатра ҷамъ шуда, зарра зарра ҷамъ шуда, як кӯҳ барин шумо ба ёрдам мекунад. Илм ҳамин хел аст, фаҳмиш ҳамин хел аст. Дар як шаб одам ба ақл намешавад, дар як рӯз одам тавоно намешавад. Солҳо меҳнат мекунӣ, ки баъд муваффақ шавӣ. Ин ҷим ҳамин хел аст. Ман ҳамин сол як мисол мебиёрам. Бисёр одамо сабр надорад. Сабр бисёр як чизе бақувваттарини, як барои инсон қувваи бақувваттарини сабр аст. Нигоҳ кунед, агар ки шумо бинед, ман бисёр китобҳои ҳамин Қуръон, дигар китобҳоам бисёр мехонам. Як чиза диққат карда биромадам: чӣ ба Худованд ҳамин дини худаша яке якбора дар дунё наофарид? Чӣ ба Худованд ҳамин динаша? Вай метонист ку, вай тавоно ҳаст, вай метонист, ки ҳамин дина миллион сол ба нею сразу роӣ кунад дар курраи замин бандаш ба. Дар дунё 2 миллиард сол одам зиндагӣ дорад. Рӯи научный доказательство е ки илм ҳаст, 2 миллиард сол. Агар шумо диққат карда бинед, дини ислом пайдо шуд 1,5 ҳазор сол пеш. Вақте ки дини ислом пайдо шуд, Қуръон ба кадом як сураш ба хонда будам, навистагӣ буд, тафсираш, ки ман дини шумо акун мукаммал кардам, дигар ягон вайш намондааст, то есть ҳаққи ман назди банда намондааст. Шумо акун аз рӯи ҳамин рой кардагим, ҳамина омӯхта, итоат карда равед. Агар диққат карда бинед, аз рӯзе ки аз бобои Одам, баъд ҳазрати Нӯҳ, баъд дигар пайғамбаромо то ба ҳамин дафъа ҳам ту нигоҳ кунед, Парвардигор ҳамин дини худаша миллион соло ба баъд дар дунё, дар сарзамин, курраи замин ҷорӣ кард. Чӣ ба ҳамин чиз ба ма бисёр дар маънаи сарам доимо чарх мезанад? Чӣ ки Худованд медонад, ки инсон дар як шабонарӯз дигар шудан наметавонад. Худованд ки тавоно ҳаст, ки метавонист, ки дамин динаша да сразу дар дунё ҷорӣ кунад, не ки ҳамона накард, аста аста, ба саброна. Барои мо сабр ин яке нишонаи бақувваттарини инсонай. 99-ум номи Парвардигор Ассабурай. Дига ҳаме чи осонтар, ҳама ҳамин қинтар будай. Барои мо аз сабру ба ҷо расид, мегӯн Айюби сабур. Барои ҳамон сабр карда, ҳамин барномаҳои мо аз худ кардана ёд гиред. Сабр карда, тоқат карда, гӯш карда, гӯш карда камакак истифода баред. Гӯш кунед, камакак истифода баред. Гӯш карда, ҳаётатон ба аз ҳамин барномаҳо кам катар амал кунед. То амал накунед, дигар намешавад. Имрӯз мавзӯе ки ман гап мезанам: чӣ хел аз тарс раҳо ёфтан, чӣ хел аз тарс раҳо ёфта, худ ба боваритон, худ ба бовария зиёд кардан. Тарс ҳаст, шаш намуди тарс ҳаст, неки вай тарс бисёр мушкилӣ мебиёрад. Страх будущее, тарс аз ҳисоби оянда. Э, ояндам чӣ мешавад? Ояндаи фарзандом чӣ мешавад? Чӣ хел кунам, ки оянда зиндагим хуб бошад? Дуюм, нигоҳ кунед, ман аввал гуфта мефурам, баъд бо ҳар якташ ба роҳи наҷоташа мегӯм. Тарс, страх критики, страх критика, тарс аз ҳисобе ки одам метарсад, ки э, дигарро чи вай овоза нашавад, шармандагӣ ҳай, як кас бинад, айб аст, падару модарам ба гап мерасад, маҳалла ба ин гапҳо нашавад. Страх критики: одам метарсад, ки як кас замечание кунад, критика кунад, ганда гуфт. Страх бедности ай, тарс, тарси камбағалӣ ай. Тарси камбағалӣ то худи ҳамин устухонои бадани одам ба ҷо мешавад. Ин беҳад мушкилай. Тарси камбағалӣ ҳай. Одам метарсад, ки бепул мунам, чӣ кор мекунам? Мегӯянд, ки бепуле сахтӣ мебиёрад, бепуле мушкилӣ мебиёрад. Баъд тарс потери любви аст, то есть одам метарсад, ки одами дӯстдошташа гум кунад, бой тиҳад, фарзанди дӯстдошташа ҳаёт равад, оили дӯстдошташ гум шавад, касби дӯстдошташа, мисол, уволить аш кунад, кор гиранд. Беҳад қиня. Ин як тарсай. Страх потери здоровья ҳаст. Тарс, тарси касалӣ аст. Ман яке касал шам, фарзандҳома кӣ мебинад? Ман яке касал шам, чӣ кор мекунам? Худо накунаду касал шам. Фикри одам ба ин чӣ пайдо шуда меистад доимо. Баъд страх неудача, тарсе яке кунаму нашавад, бизнес кушом нашавад, бизнес кушому зӯрам нарасад, пулам нарасад ё ки илмам нарасад, як кас ёрдам накунад, чӣ кор мекунам? Тарс. Дидед, ҳаме ҳамин намуди тарсо дар подсознание одам мешинад, баъд дар таги пӯсти бадани одам мешинад, дар таги пӯст. Барои ҳамон вақте ки нервная система, фаҳмиданед, барои ҳамон вақте ки шумо метарсед, мӯи баданатон мехезад. Одам ҳамин хела худи ҳамин мышечный память, ба мышечный память шумо умственный память доред, баъд мышечный память, мышечный память ба эҳсосот запись шуда мемонад як умра. Як бор агар ки шумо ҳамин чиза аз сар гурзондед, ҳамон чиз шумо доимо мондан мегирад. Анакун ман гуфтам мегирам, чӣ кор кардан дар коре, ки аз тарс шумо озод шавед? Агар ки шумо аз тарс озод нашавед, муваффақ шудан намешавад. Мана мисол, якчандташа мегӯям. Тарси неудача, то есть страх неудачи. Одам метарсад, ки яке кунаму нашавад, баъд ман чӣ кор мекунам? Яке ман ҳамин кора кунаму налог биёд, манам азоб диҳад, мисол, сохтору сӯхтору пожару. Доимо ман ба ҳамин гапҳо менависанд як комментарий одамо: «Э, муаллим, мекунӣ, намемонанад кор кардан». Бародаро, шумо ин чизҳо натарсед. Шумо бояд ки ин хел натарсед. Ин чи, шумо нигоҳ кунед, дигарро кардан аст ку. Да ҳамон чо дар Россия нест налог, дар дигар ҷо нест налог, дар тамоми дунё ҳаст. Шумо гум мекунед, ки ҳа, мумкин унҷо ба камтар, мумкин як ваш камтар, зиёдатар. Не, ин ҳаме чи айбе пожару, сӯхтору, айбе налог, ин чизҳо не. Айбе ки шумо просто тарс доред. Аз сабабе ки шумо тарс доред, гумон мекунед, ки ин чи қина. Чӣ кор кардан дар кор, барое ки тарси неудача гум шавад? Дута кора кардантон дар кор барои тарси неудача гум шуданаш. Якум, ҳамон соҳая омӯзед, ҳамон соҳа ба мутахассис шед. Ҳамон соҳае ки мехоҳед ки кор кунам ё бизнес кушом ё чӣ, мутахассиси бақувва шавед, тарс гум мешавад. Бале, тарс сразу гум мешавад. Тарс ба монанди торикӣ ҳаст. Ҳамин торикӣ то кадом вақта торикӣ ҳукмрон аст? То ҳамон муддате ки света даргиронед. Свет пайдо шуд, торикӣ гум мешавад. Тарсам ҳамин хела: фаҳмиш пайдо шуд, тарс гум мешавад. Барои ҳамон страх неудача асосан решааш чӣ? Ба акси кора надонистан. Агар ки сахт гӯед, ки яке кунам, ки намешавад, набошад, чӣ кор кунед? Равед, мана мисол, шумо мехоҳед, ки магазини хӯрока кушед, тарсида истодед, просто равед, 4-5 моҳ кор кунед. Амо одамое ки магазини хӯрока дорад, 4-5 моҳ кор кунед, аз дарун ин корро фаҳмед, тарстон кам мешавад. То администратора буред, тарсатон гум мешавад. Таҷрибаи коре гиред. Ё ки шумо кафе мехоҳед кушоед, равед, як сол кор кунед, 2 сол кафе ба ё ресторан ба, тарсатон гум мешавад, баъд ёд мегиред. Значит, страх неудача связана нехватка опыта, нехватка навыка, умения и знания. Аз сабаби таҷриба набудан ҳамин хел тарс пайдо мешавад. Дуюм, мана мисол, страх бедности. Страх бедности чи ай? То есть тарси камбағалӣ а чи ай? Пасандоз нест. А ҳамин рӯз сар карда пасандоза сар кардан гиред, анамин страх бедности, то есть тарси камбағалӣ, аммай нест, шумо аста аста нест шудан мегирад. Тарси камбағалӣ мо ба куҷо омадагӣ? Ҳамин ҳафт пушти мо омадагӣ: ҷанги якуми ҷаҳон, ҷанги дуюми ҷаҳон, давраҳои гушнагӣ, давраҳои ғуломӣ, давраҳои камбудӣ, давраҳо садруи айни менавис, мактаби кӯҳна, одина, ҳамон давраҳои қадим омадагӣ мо ба. Чуба ки кадом пешанги шумо ҳамаш сарватманди бақувват буд? Не, ҳамин дошта бошад, ага, ё ки камакак замин дошт, ё ки камакак вай дошт, мол дошт. Кадомаш фабрику завод дошт? Не. Барои ҳама қадар анамин пасандоз ки пайдо шуд, шумо худатон ба уверенный шудан мегиред. А ҳамин рӯз сар карда пасандоз кардана сар кунед, ки тарси камбағалия нест кунед. Ҳамин худату хонатон ба агар 1000 доллар бошад ё 2000 доллар пасандоз, худатон шумо более уверенный ҳис мекунед ку. Ягон вақт Худатон ба иҷозат надиҳед, ки то копейки охирона расход кардан ба. Ин як. Дуюмаш ин ки ҳама вақт ҳамроҳатон пул гирифта гардонед. Ақаллан 200 доллар пасандоз карда, бумажникатон ба дошта истед ҳама вақт, ақаллан 100 доллар ё 200 доллар. Агар ки тонед, ки ҳамин як купюри 500 евро гирифта ё ду купюри 1000 евро гирифта, дастатон ба доимо гаштонда истед, худатон ба мана ин хел боваритон пайдо мешавад. Шумо одат карданатон дар кор пул қатъи зиндагӣ кардана. Бисёр одамо бепул мегардад, кисаш ба пул нест, ҳамин 10 сомонӣ, 5 сомонӣ. Барои ҳамон вай тарси камбағалӣ вай ба то решаҳош реша давондагӣ, устухонҳои баданаш ба. Шумо худатона бояд ки комфортно ҳис кунед, озод ҳис кунед, пул қатъӣ натарсед. Баъзе бачаҳо мегӯм: «Чӣ ба дастат ба ақаллан 100 доллар гирифта намегардӣ?» Мегӯяд, ки ягон ҷо расходаш мекунам, бо ягон ҷо гумаш накунам. Хай, ту агар ки ҳамин 100 доллар саришта кардан наметоӣ, ба куҷо ту ба сарватмандӣ мебиёд? Ту агар ки ҳунари 100 доллара ба управлять кардан, саришта кардан ба метарсӣ, аз куҷо ту ба пул мебиёд дигар? Барое ки тарси камбағале гум шавад, шумо гиреду доимо ана ҳамин чиза гардондан гиред. Дута кора мекунед: пасандоз мекунед, банк ба пасандоз кунед, сар мекунед, як, барои тарси камбағале нест кардан. Дуюм, чӣ кор мекунед, гуфтам ман? Кошелёкатун ба, бумажникатун ба якта бумажник гиред, кисатун ба пула ягон киса ба нагардонед, ин хел қачу мач карда. Дастун ба якта бумажник гиред, ҳеҷ гап не, дарони ҳавай ба гардондан гиред, 100 доллар ақаллан гардондан гиред. Аста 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 одат мекунед, шумо худатонро нағз ҳис мекунед, аста аста хуб ҳис мекунед, уверен ҳис мекунед. Хуб, сеюм: тарси касал шудан, тарси саломатӣ. Саломатӣ ман дастрат, саломатӣ мара чӣ кор мекунам, қинам мешавад, мушкил мешавад. Чӣ кор кардан дар кор? Дарси саломат, тарси саломатӣ, то есть страх болезни гум шуд аз шумо. Доимо, доимо ҳар моҳи Рамазон рӯза доред. Вақте ки шумо рӯза медоред, вай организми шумо тоза мешавад. Ҳар ҳафта ба ақаллан як рӯз, як рӯз ҳамин организма тоза кунед. Чӣ кор кардан дар кор? Мо бояд як ҳафта ба ақаллан як рӯз фақат оби ҷӯш қати як сутка, як сутка фақат оби ҷӯш нӯшед. Як ҳафта ба як рӯз саломатитон манаи хел мешавад. Ин дуюм совети ман. Сеюм маслиҳати ман: саҳаре ба фақат ширинӣ хӯред, обед ба тунде хӯред, шаб ба турушӣ хӯред. Баъд аз соати 6 ҳичи нахӯред. Як сутка ба ду бор хӯрака хӯред, бас тунад. Агар ки мисол ин хел хай як стакан кофе ё кофе брейк, як чи, ин хатти се бор, чор бор ша, ҳеҷ гап не. Лекин хӯрока як сутка ба аз ду бор зиёд нашавад. Байни хӯрокаҳотон 8 соат гузарад, а ҳама беҳтара шавад. Хӯрокае ки аввал хӯрдед, дигар хӯроке хӯрдед, 8 соат гузарад, баъд саломатитон сеҳат меистад. Ҳозир одамо саломатиш аз се сабаб ганда шуда истодааст, аз се сабаб. Якум ин депрессия, нервная система. Худатон айқа бисёр зиқ накунед. Зиқ шудан гирифтед, шумо касалӣ шудан мегиред. Бисёр зиқ шудан гирифтед, касалӣ мешавед. Чӣ мекунед худатона зиқ карда? Зиқӣ ягон проблемаи шумо ҳал намекунад. Чӣ қадар шумо зиқ шудан гиред, ҳаме қадар мушкилӣ, ҳаме қадар ғам, депрессия, ғурбат. Зиқ нашавед, роҳи ҳаллаше ковед, роҳи ҳалли кора ковед. Дар бораи проблема гап зада нагардед, фикри гандагӣ кора накунед, гапи гандагия назанед, баъд зиқитон кам мешавад. Якумин проблема, ки ҳозир саломатии одамо бисёр азоб додан аст, ин якум депрессия, нервная система напряжённый. Ина шумо ёд гирифтанатон дар кор. Бо ман специально дарсҳо шавад, мумкин успеть кунам, дар бораи клуб здоровья гап занам, баъд мефаҳмед он чи. Чунки саломатии шумо ин фундаменти кори шумо. Дуюм, саломатии одамо аз чи ин хел шуда истодааст? Аз хӯрокае ки мехӯранд, асад бисёр одинаковая еда. Чӣ гуфтаи гап? Асад беҳад ҳамин як хӯрока зиёд мехӯрад. Баъзеша бинед, 10 рӯз бам фақат ош мехӯрад. Ё ки бинед, бисёр бисёр хӯрдан, ё бисёр хӯре, ё ки якхела хӯрок хӯрдан. Ҳамин бадани шумо ба витамин, организми мани шумо ба 130 чандта витамин дар кор будааст, 130 чандта. Манам духтур нестам, не ки мехонам барои худам. Ҳамин 134та витамин бошад, ага шумо ҳар рӯз анор намехӯред, ҳар рӯз чеснок намехӯред. Ҳар рӯз мана ин кабудӣ кам мехӯред ё ки дигар як чиз дигаша кам. Вақте ки ҳамин якхела хӯрока хӯрдан гирифтед, баъзе ҳамун витамино беҳад зиёд мешавад, переизбыток, баъзе ҳавай тамоман недостатка мешавад. Барои мо ҳархела хӯр шавед. Як ҳафта ба як бор ақаллан моҳӣ хӯред, ҳар ҳафта як бор. Зелена бисёр хӯред, кабуда беҳад бисёр хӯред, чунки вай витамини С дорад, дандонтон вай ба бисёр чи калсия зиёд кардан дар кор, гемоглобина зиёд кардан дар кор. Бисёртар вай хӯред, анор, дигар чизҳо, меваҷот бисёр хӯред, натуральный продуктҳо бисёр хӯред. Кам хӯред, не ки чизи сеҳат хӯред. Ин беҳад зарур. Саломатитонро нигоҳ кунед. Дуюм чизе, ки саломатии одам бой метиҳад, аз хӯрокаай. Баъд сеюм чӣ? Сеюм — перенагрузка. Слишком бисёр кори всё мекунад халқи мо. Халқи мо азобаш ҳаминай: беҳад худаш ҷонаш ба ҷабр мекунад. Ҷон ба ҷабр кардед, азобаша мекашед. Баъд як ҷош дард ки кард, страх потери сар шудаам мегирад, тарсе касалӣ, ки ман, худо накунад, касал шам. Вай тарс зиёд шуда рафтан мегирад. Аста аста ин касалиҳо хронически мешавад. Ба як аз ҳад хомигарии халқи мо ҳамин, ки сари вақт духтур ба намерад, сари вақт худаш ба нигаҳ намекунад, то ҳамин касал уже крайний набарад. Занатон касал мешавад, сари вақт баред, нишон диҳед духтур ба. Худатон сари вақт бурда нишон диҳед. Пешакӣ пешгирӣ кардани касал арзонтон мефурод, осонтон мефурод, чем ба вай лечение кардан. Ман ҳар сол дубор худам духтур ба мерам, худам ягон ҷо дард накардагиш ба мерам. Ман ҳозир сеҳат будагӣ ба чи ба ман мерам духтура, мегӯям, ки анализ ги, қандама бин, гемоглобина бин, мана ин вая бин, уровень холестерина бин, ин чизҳоя бин. Духтура мегӯяд: Чи шума азоб додана, чи ба беспокоен?» Ман мегӯям: «Мана ҳеч азоб надоданай, просто хабар ги». Баъд мегӯяд, ки ҳамин сеҳат боше, худо ба шукр карда гаштан гирида. Ман мегӯям: «Не, бародар, ман мехоҳам, ки сеҳат истам. Ҳозир сеҳатам, бо мехоҳам, ки як сол пасам сеҳат бошам. Ту мана нигоҳ кун, ҳар баҳор, ҳар тирамо ман мерам, тамоми анализҳома месупорам». Ҳамин кора мо ҳамамо карданамо дар кор. Агар ҳамту накунем, намешавад, бародарон. Барои ҳамон тарсе касале гум мешавад, агар ки шумо болои худатон кор кунед. Фикри хуб, якумаша гуфтам, ку аз депрессия сар мешавад, нервная система. Фикри ганда сари инсон ба ки фикри ганда бисёр шуд, гумонбар шуд, мана ин хелва шуд, тез тез депрессия ба фуромадан мегирад, ба тез тез давление ш буромадан мегирад. Ана фақат фикри бахилиш сар мешавад, як кас баланд гап мезанад, як кас худаша асабӣ мекунад. Ин корро шумо ба лозим нест. Барои мо аз тарси салома, тарси касалия гум кардан ҳамин маслиҳатҳои додагӣ ма кунед, агар худо хоҳад, нағз мешавад. Чорум, як тарси ҳама ганда халқи мо ба зиёдтар, ин тарс — страх критика. Ман ба ҳамамин буд. Ҳамеқа метарсидем, ки як кас нафаҳмад, ки як хатои мана бина, айб аст. Чунки мо аз ҳамин хурди ҳамин хел тарбия мекунанд, мегӯянд: «Ту эҳтиёт шав, ту ин кора накун, ту ин хел накун, айб аст, шарм аст». Мана ҳамин хеле айбтарс шав, ба нангу номус шав. Одамо гум мекунанд, ки нангу номус чи? Тавоно шав, номус мана ин буданаш дар кор. А страх критика ин, наоборот, туя ақиба мебарад. Ду нагирам мактабба ё сехун нашавам, ё ки мана мисол ана ҳамин страх беҳад, як кас фаҳмад, шарм мекунӣ, ҳамсоҳо нафаҳмад, знакомого чтобы не встретил. Мана ҳамин страх критика беҳад халқи мо ба зиёда. Халқи мо барои худаш зиндагӣ намекунад, барои ҳамсоя зиндагӣ мекунад. Фаҳмиданед, а чиз? Чӣ хеле кунам, ки удивить, ҳамсоя доволен бошад, хештабор доволен бошад, дигаро туя хуб гум, бале гум. Э, ман як кас як чӣ гӯ, як кас гуфт, ки хуб будааст. Не, ту барои худат зиндагӣ кардан ёд гир. Халқи тоҷик ба анамин чи беҳад бисёра: барои худаш зиндагӣ намекунад, барои дигаро. Телефони крутой харидан, ки дигаро гум, ки э, вай зур будааст, ё ки мошини крутой харидан, ки дигаро гум, ки э, беҳад зур будааст, ё ки мана ин чӣ гум, хони хуб кардан, ки дигаро нангам набанданд, шарманда нашам. Да, ин гапҳо ҳамаш барои дигаро. Барои худатон зиндагӣ карданам ёд гирифтан дар кор, барои худ зиндагӣ ширин кардана ёд гирифтан дар кор. Барои ҳамон страх критика чӣ пайдо мешавад? Вақте ки шумо беҳад мнение, фикри дигароа боло медоред аз фикри худатон. Ин корро дигар накунед. Мана доимо модарам мегуфтанд: «Ту фалон ҷо рафт, ки айб аст», ё ки ҳозир аком мегӯн: «Ту мана ин тӯй барав, ин маърака барав, ин чи барав». Ман акома гуфтам: «Акоҷон, ман успеть намекунам ҳамин ҷо рафтам, чунки вақти мана мегирад, вақти ман беҳад мебаравад. Вай кас хафа мешавад, вай кас». Ман гуфтам: «Чӣ ба хафа мешавад? Ман агар ки действительно зарари худам ба чӣ ба вай хафа мешудааст? Вай бояд хафа нашад, одами баақл бояд хафа нашад. Вай кори вай, хафа шад, кори вай». Шумо ҳозир мана мегӯед, ки: «Э, муаллим, агар ин хел кунем, баъд чӣ, наравем ме тӯи якдигар?» Не равед, а ҳама наздикатон баравед. О, пра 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 ба бабушка рафтан шарт нест, шарт нест. Барои ҳамин тӯям 40 кас, 50 каса кардан, ки ҳамин наздиктарҳо ҷамъ шавад, вай беҳтар. Вақтатона эконом кунед, умратона сарф накунед. Барои аз страх критика буромадан, тарси ҳамин мнение дигаро буромадан, аз танқиди дигаро буромадан, ки як кас танқидам накунад, вай чӣ кор карданатон дар кор? Худатонма бовария зиёд карданатон дар кор. Шумо тавоно шавед ку, ҳама шумо нағз мегӯд, бовар кунед. Ана шумо тавоно шавед, тӯй бе шумо сар намешавад. Шумо тавоно шавед, тамоми маърака ба аввал сивона шумо ба метиҳанд. Аввал тавоно шавед, ҳамин чи одамо ҳамаш аз хотираш мебурад, ки шумо тӯяш ба нарафта будед. Шумо тавоно шавед, ки як кас ба дасти некитон расад, ҳамаш ҷои худаша мегирад. Хуб, анамин тарсе таъна, тарсе ҳамин гапи мардум ҳама сахт дар мардуми тоҷик ҷо шудагиай. Агар ки шумо дарунан бақувват шавед, ин чизҳо шумо ба таъсир намекунад. Вақте ки шумо дарунан холиед, гапи дигарро шумо ба таъсир мекунад. Гапи одамо ба гӯш накунед, гапи одамо ба вообще диққат натиҳед. Шумо фақат фикри худатона кор фармидана ёд гиред, баъд коратон пеш мерад. Ана ман страх неудача гуфтам, страх критика гуфтам, страх болезни гуфтам, страх бедности гуфтам, страх потери любви. Страх потери любви, тарсе ки ман нағздидама бой метиҳам, тарсе ки ман нағздидам гум шуд, тарсе ки ёки кори нағздидам аз даст метиҳам, потери любви. Баъзе бачаҳо ҳамин аст, ки: «Э, ман ҳамин нағздидама гирифтан натоистам, дига ман ба ҳаёт чӣ? Майлашаку, барбер». То есть дилшикаста мешаду ҳаёт даст мекунад. Баъзе дига кори нағзмидагиш нашуд: «Я хотел стать врачом, не получилось, яко майлаш». Ин чизо ман медонам, бачаҳо, ман медонам, ки бачаҳое ки мегӯяд, ки ман орзу мекардам, ки духтур шам, хай, мана намондан духтурӣ кардан, и хай, яко майлаш, чӣ хеле ки шавад, насиб, мегузарам. Ин чӣ гуфтаги гап? Ин чӣ гуфтаги гап? Ин ягон вай надорад ё ки мана боваяш ҳаст. Барои ҳама қадар ё ки касбе нағздидаш гирифтиян, ҳамун ҷои кораш холӣ кардан, инфаркт шуда. Бисёр одамо мо ин хеле дидем, аз ҷои кораш гирифтан, инфаркт шуда, чунки ҳамун кор вай ба як социальный статус медод, гирифтан, ҳамин хел шуда. Чӣ кор карданатон дар кор, ки ин чиза шумо ҳаллаша ёбед? Чӣ маслиҳат метиҳам ман шумо барои ин кор? Агар ки шумо ягон каса нағз мебинед, духтара нағз мебинед, писара нағз мебинед, шавҳаратона ме, оилатона, занатона ме, аз сидқи дил нағз бинед, бе ожидание нағз дидана ёд гиред. Диққат кунед, Хайём мегӯяд, ки ҳар гоҳ ки бимирию нанолӣ, ишқ аст. Ишқ он набувад, ки ҳамчу булбул нолӣ, ҳаргаҳ ки бимирию нанолӣ, ишқ аст. Шумо бояд ки аз сидқи дил нағз дидан ёд гиред. Ҳамин хел нағз бинед, ки вай одам агар ки ҳамин взаимно шумо ба ҷавобам натиҳад, ки шумо бояд ки страдать накунед. Шумо бояд ки хурсанд бошед, ки шумо нағз дидана ёд гирифтед. «Э, ту бевафо будӣ, тен хел будӣ» гуфта нагардед. Наоборот, ҳар боре ки фикри ҳамон духтара мекунед ё фикри ҳамон писара мекунед, ҳамин шумо ба як шумо дарунатон ба як хушбахтӣ биёрад. Ана ҳавай меҳр аст, ана ҳавай беҳтарин ишқ аст. Ранги Лайлои Маҷнун девона шуда нагардед кӯчаоба. Ин хеле ишқа ман намефаҳмам. Ҳамин Лайлетун чизе ба даст овард? Ранги девонао гашт гашт. Он хел не. Ҳамин хел ишқе кунед дар дилатон, ки ҳавай шумо ба қувват кунад, шумо ба қувват тиҳад, ки шумо аз болае ки шумо меҳр доред оилатон ба, фарзандатон ба меҳр доред, модаратон ба. Ҳамин меҳр ин баъд аста аста зиёд шуда, меҳр ватан ба пайдо мешавад, меҳр Худованд ба пайдо мешавад, меҳр инсоният ба пайдо мешавад. Ҳавай аз сарчашмаш аммо як каса нағз дидан сар мешавад. Меҳр, ҳамин ишқ чи ай? Ин ғамхорӣ ай. Меҳр ин чи ай? Ин ғамхорӣ ай. Просто ғамхорӣ кунед, тамом. Вай взаимность ҷавоб метиҳад, наметиҳад, вай шумо ба ҳамон хел, вайам шумо нағз мебинад, нағз намебинад, ин ба диққат накунед. Просто аз сидқи дил ғамхор шед. Ғамхори, ғамхори, ҳамин меҳр зиёд шуда рафтаам мегирад. Хуб, ман баъзе падару модаре дидам, ки сахт меҳнат мекунанд, агар ки ҳамин фарзандҳошон раҳмат нагӯд ё ки благодар набошанд, аламаш мекунанд. Ман дидагӣ ин хел чиза. Баъзе ҳа, як кас ба шумо некӣ мекунед, вай агар ки раҳмат нагӯд, е даже вай курнонамак, вай раҳмат намегӯд, даже чӣ дар кор, бас мекунад некӣ кардана, чӣ баки вай раҳматаш нагуфтааст. Значит, ин некии шумо некӣ не, ин условия, ин контракт: я тебе, ты мне. Барои некия кардан дар кор бе ягон интизоре. Барои мегӯн: некӣ куну дар об андоз, а инаш набини, а дигар кас, а ғайбаш Худованд метиҳад шумо ба. Барои ҳамон одами баақлу бафаҳм ҳамин хел шуданаш зарурай, ҳамин хел кор карданаш зарурай. Хуб, страх будущее, тарси оянда, ки оянда зиндагим чӣ хел мешавад, чӣ хел кунам, беҳад бисёр аст. Дар тамом бисёр мардумо ба бисёр оянда ба ман чӣ кор кунам, ки зиндагим нашавад. Тарс дар оянда сахт аст, я страх будущего беҳад мушкилай. Медонед, кай ба шумо ба страх будущего пайдо мешавад? Вақте ки шумо нақшаи оянда надоред, ягон хел план надоред, ягон хел видение нест, видение, куҷо рафта истодед, барои чӣ ин корра карданед. Одамо мана мегӯяд: «Муаллим, шумо иқа бисёр кор мекунед, а куҷо иқа қуввата мегиред, иқа энергия?» У меня есть цель, у меня есть видение, я вижу, куда я должен пойти. Ман план дорам, нақшаи план дорам то 100-солаги. Ман намедонам, 100 сол умр мебинам ё не, неки яке бинам, кардам мегирам ҳамон чиза. Яке ман мураму буравам, набошамам, ки фундаменте, ки ман сохта истодиам, идеяе, ки ман сохта истодиам, якта шогирдам ё писаром, якташ бо ҳава давом дода бурдам мегирад. Барои ҳамон, барое ки оянда шумо ба меҳр кор кунед, аз сидқи дил меҳнат кунед, хурсанд, хушбахт бошед, ҳосили меҳнататона хуб дидан хоҳед, нақша буданаш дар кор. Оянда нақша мекунед, меҳнаташа мекунед, баъд таваккалаша ба Худо мекунед. Аввал шумо неки кино кардантон дар кор. Бо аз ҷумлаи он одамои кунфаҳм нашавед, ки э, ки медонад, чӣ мешавад пага, ки медонад, чӣ мешавад пага, паго гуфта шиштан гиред, ҳичи намешавад, камбағал мондаам мегиред. Во, чӣ мешавад? Ман гарантия метиҳам, ки ҳами э ҳамту Худо тиҳад, аз форточкам метиҳад, ин гапо дурӯғай. Худованд бемаҳнат наметиҳад ягон титуба. Ризқ азаля, инам ҳаст, не ки меҳнат кардан дар кор. Ҳамон ризқа гирифтанма бо меҳнат кардан дар кор. Меҳнат, бемеҳнат ҳичи намебиёд. Барои ҳамон ин чиза фаҳмиданотон дар кор. Барои ҳамон ин страх будущего. Анакун бо ҳаст тарси баландӣ, тарси, чӣ гум, торикӣ, тарси пеши ягон калоншав ба даромада гап задан, тарси байни мардум ба сухан кардан. Ин чизҳо майда майда, не ки решаи ҳамин тарс ман ин шашта чизе гуфтагим бас. Это научно доказано, мо бисёр ин чизҳо омӯхтагӣ ҳастем. Барои мо тарс, тарса шумо тамоман нест карданатон дар кор. Барое ки тарс нест шавад, илма бисёр гиред, илма бисёр гиред, мутахассис шавед, тарс гум мешавад. Акун беҳтарин дорои тарс чиай? Амал кардан, действие, совершайте действие. Амал кардан гиред, тарс гум шудан мегирад. Амал кардан гиред, тарс гум шудан мегирад. Ҳама вақт дар хотир доред, ки натиҷа куҷо ба ҳаст. Диққат, мана инҷа шумо, мана инҷа натиҷа, то есть дар он тарафе ҳамон чизе, ки аз чизе, ки шумо метарсед, мақсади шумо дар ҳамон ҷо аст. То есть ваша цель и ваш успех всегда находится по той стороне вашего страха. Диққат, диққат, диққат! Ваша цель, ваш успех всегда находится по той стороне от вашего страха. Шумо мана инҷиба, ҷое ки шумо муваффақ мешаведу мақсади шумо инҷиба, мана ин страх, ин тарс. Муваффақияти шумо, мақсади шумо ҳама вақт пас аз тарси шумо меистад, аз он суни тарси шумо, как будто байни шумо вай ба як дарё бошад ва гузаштанатон дар кор. То нагузаред, ҳамин чиза шумо пайдо кардан наметоед. То ҳамин ба нагузаред, ҳамин чиз пайдо намешавад. Умедворам, ки, ҳамватанони азиз, аз суханони ман гуфтагӣ шумо як баҳра бурдед. Аз тарс баромаданатон дар кор. Натарсед, дуо кунед, илм омӯзед, илми дунёӣ, илми динӣ, ҳамаша омӯзед, тарс кам шуда рафтаам мегирад. Хуб. Илм бошад, тарс нест. Ҳама вақт хотиртон бошад, ки торикӣ то ҳамон вақте ҳукмрон аст, ки свет пайдо шавад. Свет пайдо шуд, торикӣ гум мешавад. Тарсам ҳамин хелай. Дар таги ин рубрикаи мо лайк монед. Мо барои шумо хизмат карданем. Барое ки илмоя ман ҷамъ кунам, 22 соли умрама додам. Мана гӯш кардан осон, не ки ин чиза омӯхтану ҷамъ карданаш 22 сол умри ман гузашт. Ман мехоҳам, ки шумо вақтатонро эконом кунед, вақтатонро ҷамъ карда эконом кунеду 22 сол ба ман муваффақ шудагима шумо 5 сол, 7 сол ба кунед. Репост кунед, ёру рафиқатон ба нишон диҳед. Аз даруни ёру рафиқатон ҳама вақт 40%-аш аста аста дига мешавад, 60%-и вай ақим мемонад. Ин ҳаёта мехел ва ё ақим мемондагиш мондан гирад, лекин шумо пеш рафтанатон дар кор. Умедворам, ки зиндагии хуб доред. То дарси оянда.